ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аввалан бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Баъдан аз шумо хоҳиш ки дар зери видео лайк монеду ба канали мо подписатсия кунед ва хабарро то охир гӯш кунед. Имрӯз душанбе 16 октябр $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин дӯстони азиз 100 евро баробар ба 1163 сомониро ташкил мекунад. дӯстони азиз, як сония вақти худро сарф кунед, ба канали мо ҳамон тугмачаи лайкро гузоред ва подписатсияро фаромӯш накунед. Раҳмат барои дастгирӣ ва барои боварӣ. Хуб дӯстони азиз, мегузарем ба курси рубл, яъне ки 1000 рубли русӣ баробар ба 112 сомонию 50 дирам. дӯстони азиз, як хабари хеле хуш дорам. Агар шумо бихоҳед ки ҳамин хабарро ҳама гӯш кунад, инро ман гуфтагӣ нестам, инро президенти Федератсияи Русия Владимир Путин дар бораи қурби рубл ва доллар маълумот додагӣ ҳаст. Агар бихоҳед ки ҳамин хабарро ҳама бишнава, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Ин гап честнияй. Ва 100 лираи туркӣ баробар ба 43 сомонию 32 дирам. хуб дӯстон, навори баъдиро ҳатман интизор бошед. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Хабари хеле хушай иншоаллоҳ.